субҳ медамаду нури хуршед ҷаҳонро гарму равшан мекунад. зиндагӣ бо ҷилои тоза, бо орзуҳои нек ва бо сухани нав оғоз мешавад. сухан беҳтарин гавҳари ганҷинаи ҳастист. сухани хуш дар саҳаргоҳон илҳомбахш аст. идораи барномаҳои субҳи тоҷикистони телевизиони тоҷикистон барои дарёфти баррандаҳо ва хабарнигорон озмун эълон менамояд. чеҳраи зебо, нутқи бурро ва донишу маҳорати баланди эҷодӣ доред? пас биёед, мо шуморо ба ҳамкорӣ даъват менамоем. ҳунари баланди суханварӣ ва хабарнигорию ровигӣ доред? пас ба мо муроҷиат намоед.